дар охир таваҷҷӯҳ намоед ба як эълон аз ҷониби сарпарасти ютуб канали мо ширкати формула 55 барои муайян намудани ғолиби бозии марказии даври аввал миёни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд тӯҳфаҳо тақдим хоҳад кард. шарти озмун ин гуна аст: аввал дар ютуб канали формула 55 обуна мешавем ва дуюм ҳисоби бозиро пешгӯӣ мекунем, масалан 2-1 ба суди Истиқлол ё баръакс. хулас фикр кунед ва натиҷаи бозиро пешгӯӣ намоеду соҳиби тӯб ва футболкаҳои бренди аз ширкати формула 55 бишавед. ду рақобати дигари бозиҳои даври аввали чемпионати Тоҷикистон дар рӯзҳои истироҳати доир гаштанд. Дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор дастаи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд аввалин дидори хешро дар 32-мин чемпионати меҳан бо бошгоҳи клуби марказии варзиш Артиш баргузор кард. рақобати мазкур токунун яке аз беҳтарин дидорҳои чемпионати кишварро мемонад. Бахтиёр Чориев дардаҳаи сеюм ҳисобро ба суди Артишиё боз кард. клуби марказии варзиши Артиш ба миён меояд ва гол мешавад. Бинандагони гиромӣ, 3 дақиқа нагузашта Хуршеди Ботуллоев ин бартариро дучанд сохт. бо ҳамин ду голи задаи Артишиё бозигарон ба танаффус рафтанд. дастаи клуби марказии варзиши Артиш дар 2 дақиқа ба задани 2 гол ноил мегарданд. баъд аз танаффус тими шимоли кишвар тавонист дар 30 дақиқаи охир натиҷаи бозиро ба куллӣ ба манфиати хеш бигардонад. аниқтараш танҳо як бозигари тими Эсхата пирӯзии дастаро дар ин рақобат таъмин намуд. Бахтиёр Зарипов дар дақиқаи 66 ибтидо ба як голи клуби марказии варзиши Артиш ҷавоб дод. 5 дақиқа мондан то ба хотимаи бозӣ Бахтиёр тавозунро барқарор кард ва дар охирон дақиқаи дидор ба Бахтиёр Зарипов даст дод ки маротибаи сеюм дарвозаи тими Артишро рахна бикунад. бо ин хитрики кардаи хеш Бахтиёр Зарипов бидуни шак беҳтарин бозигари дидори мазкур шуду дар аввалин бозии чемпионати меҳан муқобили тими қавии Артиш 3 имтиёзи муҳимро ба тимаш ҳадия сохт. қисми якум бачаҳо хуб бозӣ карданд, 2 голам задем, ба пеш биромадем, лекин дар қисми дуюм камтар бачаҳо хаста шуданд, хастагӣ маълум буд. бу бачаҳое ки мо ба майдон ворид кардем натонистанд у бозии хуби худшона нишон диҳанд. Хочу в первую очередь поблагодарить ребят. Они большие молодцы, в очередной раз они это доказали. Нужно говорить это, да, когда заслуживают, не только, как говорится, любим мы ругать, но они большие молодцы сегодня. Создали, как говорится, проблемы себе. Скучно им, наверное, было. Решили они создать проблемы. В принципе, по игре выполняли план, старались, делали, ну, ошибки сами себе, да, придумали эти 2 гола, не вытекавшие, да, из хода событий, в принципе, но потом героически выправили ситуацию, взяли 3 очка, за что им я не перестану говорить большое спасибо. ҳамчунин дар ҳамин рӯз боз як дидори дигари сергол ва ҷаззобу диданӣ баргузор гардид ки тими ҳосилоти Фархор дар майдони хонагии худ Файсканди ноҳияи Восеро пазируфт. беҳтарин бозигари дидор Шавкати Отам аз тими Файсканд дар дақиқаи 13 меҳмононро пешсаф сохт. то даҳаи охири майдондории дигар голе ҳам зада нашуд. Сараввал бояд қайд кард ки дар дақиқаи 63 довари бозӣ барои рафтори ғайри варзишӣ бачаҳоро бозикун корти сурх нишон дод. Наврӯз Рустамов ва Далер Чолов аз тими ҳосилот ва Муҳсинҷон Абдуғаффорову Маҳмудҷон Шафиев аз ҳайати Файсканд бо корти сурх ҷазо дода шуданду тимҳо рақобатро 9 нафара давом доданд. дар дақиқаи 82 довари дидор ба дарвозаи Файсканд пеналти таъин намуд. пеналти таъиншударо Саид Мухтор Азимов бидуни иштибоҳ таслими дарвозаи ҳариф кард. ин ҳам охири кор нагардид. Мустафо Маликшоев 3 дақиқа баъд аз голи задаи ҳарифон аз нуқтаи пеналти Файскандро боз ба пеш баровард. легионери фархориҳо Мусиси Фароук дар аввалин дидори даста дар чемпионат ба дард хӯрду бо голи дар дақиқаҳои изофагӣ задаш ба тими ҳосилот як имтиёз овард. ҳамин рақобати мазкур бо ҳисоби 2-2 ҷамъбаст шуд. бояд гуфт ки ҳосилоти Фархор мавсими гузашта баъди пирӯзӣ дар лигаи аввал рохати дивизиони олии меҳанро ба даст овард. бозии марказии даври аввали мусобиқа классикои футболи тоҷик миёни бошгоҳи Хуҷанд ва Истиқлол имрӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор мешавад. همونطور که شما فرمودید بازی اول و شرایط خودشو داره. به هر حال تیم ها تا وارد نشن در مسابقات و شروع فصل این کمبودی ها، کارها، حساسیت ها
اینا کم کم این دست مربی میاد و میدونه در دوام کار چیکار باید انجام بده. لکن بازی اول در زمین خودمون ما میتونستیم برنده باشیم. درسته یک توپ تیم حریف گرفت در نیمه اول تبدیل به گل کرد، ولی ما باز یک فرصت رو از دست دادیم پنالتی و متاسفانه خطای دو تا از بچهای ما باعث شد اون شاکله تیم، اون نظم تیم که خیلی بیهوده بود، اون کارتای سرخی که حالا ما گرفتیم یک مقدار دیسیپلین ما را خراب کرد و وقتی شمار بازیکن‌ها کم بشه یک مقدار فشار بیشتر میشه و یک مقدار بازی از سمت فنی به احساسی رفت.